ассалому алайкум. Имрӯз ки бошам метро Камтимирск омада. Метро Камтимирск инаҳа бародаро панҷум виходай. Ай панҷум виходи нато меброе. Ягон сина мегарде. Рост ин ҳамиҷа мебиёед. Яхни чанд қадар дроз амид. О унам ҷе аптек нестагия ё уна кафе ҳава. Ҳива адрестараш. Кафе бачаҳои узбекан. Ҳамуҷа ҳозир мерем шуморо нишон медиҳем чӣ гап аст. Адрестараш ҷавҷа бачаҳои худмонан. Занг бизанед ки ҳама вақт илтимос эҳтиёҷ мебаред. Баъзе баҳал бачаҳои узбек телефон мебардоранд, баъзе маҳал руссо мебардоранд. Масъалаи ҳамин ҳуҷҷатгузорӣ, ҳуҷҷатҳо илтимос беодобӣ накунед. Бос мерем намихел. Дар амур чойхона медонем хай ҷо омаде. Ин тараф Камтимирски панҷум виход. Инҷа мебо бачаҳои тоҷик инҷа донер пекарни доранд. Худованд баракатшон тия. Беҳад чизои инҷа чиз чора бисёр доранд. Хӯрокҳоро дар назар дорам. Мерем медроем. Хуб. Уна дӯстон ҳамҷа ки омаде ай метро, уна метро. Ай панҷум виход. Метро Камтимирск. Миёи ин аст. Ин чайхона ҳавла ина. Рост ами задагӣ аст. Аммо чойхона дар поён мемонад. ин тараф чойхона мерад, чойхона мо намераст. Ин ҳам бачаҳо ҳамҷа шиштагиян. Бародарои азиз, боз такрор мекунам. Госули услуг синис, биометрия, сим-карта, банковский карта, биоперевод ҳамаи ҳами дар ҳамҷа истодаки боз ҳам бародари мо Акай Муҳаммадалӣ дар ҳамҷа шиштагӣ. Худованд қатошкоршо бисёр кунад. Акаҷон ассалому алайкум я боргар. Ана ака гап зан ки Камтимирски хизматрасониш авҷо чӣ фарқ дорад? Иҷа ҳамака пеши метро дай. Иҷа чойхона аст. Я билету боҷа услуги биометрия, сим-карта, тинкоф карта намерасид. Иҷа нам мекардем, шоби мардуми худмода осон шавад. Я сим-карта мехарам, билайн теледонам, мегафон, МТС ҳамаш аст. 500 сум ҳаққи хидмат шунай. Дигар ҳама чи бесплатни, услуги биометрия, сим-карта, тинкоф карта мобайли 15-20 минут ҳои мешавад. Точкаро бисёр кардам ки як хел точка бисёр точка тавпай, иҷа одам камтара камиёй корта тез буд. Тезтар буд мекунанд, тоғри. Хуб дӯстон азиз, бибинед дигар ҷоҳо ки будан, мо мақсад метро ҷо буд, Води стадион, дигар Нови Черёмуш ки торговый центр Марзайский ки ай ҳами ака тааллуқ доранд ва ин метро чӣ буд фаромӯш кардам. Яъне ки метро Камтимирски бародари азиз, ай панҷум виход меброед, дасти рост иҷа чойхонаи тоҷико, узбеко дурустараш, хай уҷа ҳам баробар ҳама тоҷик узбек қаторанд. Иҷа одам камтаре ҷое ки мере вақт надоранд, метавонед ба дили пир занг бизанед, биёед бародаро мақсад масалан услуга синис, биометрия, ҳамаи чиз сим-картаҳо, инаи картаи тинкоф, ҳамаи чиз ба шумо чоме хизматрасонӣ мекунам. Хоҳиш ҳамин навороро фаҳм кунед. Эсе аст ки ин какой-то халам-палам нест. Ин аз бораи худо бародаро ҳастанд. Яъне ки мо худчон дар гори кӯҳна кардагем, чанд моҳ шид, агар худтон ака 5 моҳ 6 моҳ кор карда судем. Ҳамаш закония, ин ягон леви певи нест. хуб ба он хотир дӯстон азиз занг бизанед хатме ки бачаҳое ки метро Камтимирск ё ки наздикои ҳамие ман ход метроошо намедонам мутаассифона ҳама бародаро занг бизанед. хуб мебиёед дӯстон азиз ба дили пир чикор мекунад инаҳа ҷош ҳамҷа миёи шуморо хизматрасонӣ ба дили пир тоза озода ва мақсади бародар агар Муҳаммадалӣ ҳам ки набошад дигар коргарошо дар хизматанд. Бо шумо буд бобоҷон ҳашуда хеле ай метро нишон додам. Омадам рост омадед дар ин ҳамҷа пена рақамуш дорӣ екунам. Худо нигаҳбон.